Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш J. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд мошинои нав қабул кардаем ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошен, маърамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст сечкаҳои арзон ва сиданои арзон Daiwo Nexi ва мошиное ки аз территорияи Москва ҳастанд, мошинаи арзон ва 4 тага баллони пачкаи фурӯшӣ ва дигар намуд мошиное ки бо нархҳои арзон Toyota Camry ва Opel Astra G ҳамин хел мошинаҳо ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем. Ба видеои мо лайк гузоред ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо дар видеои оянда аз одамони фурӯшонда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 177 сомону 50 дирҳам. Мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунен. Маърамат рафтем. Якум навори имрӯза аст дӯстон ки 4 та баллони фурӯшӣ аст ки пачка ки Ай Россия овардаган комплект 4 та баллон қати дискаш, яъне ки нави пачка аст ки истода бурдагӣ нест мега соҳибшон. Ай Москва мега нав ба харибӣ овардем бо хай фурӯш намондиам. Размераш 17 ай. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз ва комплект ҳамаша мега мефурӯшад бо нархи 5500 сомонӣ бо арзонтара мешавад. Якум рақамошон аст Мегафон Тоҷикистон аст ки кор мекунад позитсияни ва дуюм рақамошон аст ки номери Россия инашам кор мекунад ва дар номери Россияшонам WhatsApp пайваст доранд. Дар ҳамин рақамо Мегафон Тоҷикистон ки рақамо Россия дар занг занен ба шумо яъне дигар маълумотша мефаҳмонанд. Ин баллоно яъне ки барои чанд хел мошино мешавад. Мошинои советский Opel ягон намуд дигар намуд мошино аст ки яъне барои бисёр мошино туғри мегиранд. Ай Москва мега нав рӯй кардаги пачкаи ҳоли истода бурдагӣ нест. Размери 17. Дӯстони азиз, ина ба шумо вариантҳои хуб аст ки баллон дискаш комплект 5500 сомонӣ аст бо арзон мекунанд. Ин ҳамин рақамошон дар занг занед дигар маълумотои пурраша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. Ҳамин хел агар рекламаҳо агар шумо дар боша фарқ надорад, мо баллонаи мошина ягон аробаи чизе ки набоша фурӯшда мегузорем. Фақат шумо сурат маълумотшро кунед ва дастгиртона фаромӯш накунед. Лайкҳоро занед то охири навора тамошо кунед. Алака мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшӣ рафтем. Мегзарем ба қисми мошинаи фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст барадорон ВАЗ 21014 мошинои советский молодёжни қарор дорад дар территорияи Россия. Хоб, соли пароишаш 2006 соле ки сӯзишвораш бензини холияи моторош мега 1.5 простоя мега Ай 015 мега соҳибшон 1.5 коробка механика ҳолати мошин мега беҳтарин ай. Ягон камбуди надорад. Моторош мега Ай 015 ай. 4 та баллон мега ҳолати кория мега документош 100%, мотор ҳамаш беҳтарин, салон тоза, радной краска. Мошин мега ҳамаш 100% мега нашод пераформи, нашод мошина мега документоша гузарондан мега шинос дорем, яъне ёрдам мекунем мега гузарондан метиҳем, яъне ки нашод пераформи шинос мега ҳастае. Мошин баъдрон қарор дорад дар Россия дар город Мурманский гуфтагӣ аст соҳибшон ва фурӯхта мешавад бо нархи 140 000 рубл ки боз арзонтара мешавад. 140 000 рубл конкретно одамони харидода арзон мешавад. Ая бародари тоҷики худамона ки мошин мега ҳолаташ беҳтарин ай. ҳама ҷош мега кор мекунад, ҳама ҷош 100% ай. Хоб, ин ҳамин рақамошон аст рақамои Россия позитсияни кор мекунад ва дар ин рақамошонам имо WhatsApp пайваст дорад. Мошинча магнитофон, самуфер, радной краска ҳолаташ беҳтарин, яъне ки бе ягон таъриф 100% ай. Нашод перафорин мегад, яъне шинос дорем мегад, яъне карда метиҳам. Хоб, кадомитон ки мехаред вариантҳои худтона пешниҳод кунед, кадомитон ки сумкати мегиред нар занг занед бо арзон мешавад. ҳам имо WhatsApp кор мекунад, ҳам рақамошо кор мекунад. Маърамат пурраи маълумотои аниқ тариқи телефон. Занг занед дигар маълумотша гиред. Фақат лайкотона фаромӯш накунед. Саи мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан ки мошин мега як даст гаштагӣ ай. соли пароишаш 1993 аст ки сӯзишвораш бензини холия умуман мега газадагӣ нест тоқа бензини холӣ мотор 1.6 простой коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Баъдрон мошин мега 10 сола ки дасти як одам да гашта, яъне ки мошина вақтида гирифтагия то ҳозира мега дасти як одам ай. Айни ҳол мега дар гараж мега 2 сола ки дар гараж хоб аст. Мошин мега такси гаштагӣ нест, мошин мега мошини як даста солаш 93.
خب ماشین میگه اکلیماترش ندارم میگه اکلیماترش میگه وایرون شده ماشین خوب میگه ماشین تاکسی گشتگی نیست بالونش میگه یک 60% میگه 4 دیسکای پرستیژ دارد ماشین عین حال میگه در نوع یوون میگه و چخولوی نوی پاچکا میگه دارد нархи мошина мега 17500 сомонӣ гуфтесем бо арзон мешавад яъне ки 100 000 рубли урусӣ гуфтесем соҳибшон 17500 сомонӣ мешавад бо арзона мешавад якум рақамошон аст мегафон тоҷикистон пайстени кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои россия аст ки инашон кор мекунад ва ватсапам пайваст дорад рақамои тоҷикистон кор мекунад ва рақамои россияшон кор мекунад ва рақамои россияда ватсап пайваст доранд мошинча мега 100% мегад омада аз пеш бинен ягон сум муомила мекунед мошин дӯстон аз як даст гаштага бензини холия мошин дар ёвон маравад тамос гирад дигар маълумотча гиред чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон дайво матиз аст ки намхали свето соли барои 6 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад авбиё мотораш 08 литр экономни простои коробкааш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега хадавои кадагӣ мотор мега беҳтарин свежӣ хоб документош мега дӯстони азиз яъне ки ҳаста мега бухай аниқ кунен мошин мега яъне газам нав часпондагӣ ҳастем электропакет радной краска 4 ҳолати балони курӣ опшин мошинча 100% нав мега газ часпондем мошин айни ҳол дар шаҳри душанбеи пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад моторш мега проста бо темболи газ доштае ки ин мошино эконом ям 10 таш мерези ба фикри ман 150 мумкин зиёд мегарди хай бо кадоме ки мефаҳмад худаш медонад 150 чия ба фикри ман мумкин зиёд ҳам гарди барое ки ёхчон каммасраф яъне эконом ям хай дар рақамошон аст мегафон кадометон мехоҳед 17000 сомонӣ бо арзон мешавад тамос гиред панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra J астае ки дар кузуфи навхели седан светои серебристи соли 2006 1999 ҳастае ки бензин газ ардаш кор мекунад мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега 4 та балон пачка хадавои кадагӣ 10 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад мотор мега расхода дорад ва кондитсионершам мега созае дар ҳамин ҳозира мамеда фақат ҳамин шидар кура кондитсионер дар кор ки кондитсионераш кор мекарда 10 моҳ ҳуҷҷат 4 та балон пачка хадавои нав мега кадагӣ мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 38 таш мега бо арзонтара мешавад мошин дар шаҳри ваҳдат 38 та муомилаи хубам дорад ба кадоми шумо ки ҳамин хел Opel Astra J ки лозим бошад дар рақамош раса TCL кор мекунад дигар маълумотча гиред 4 дискаҳои рамашка салоншам тоза радной краска хай нархшам қимат нест 38 таш мега бо камтар муомила мекарданд бештар маълумотои пурра аз соҳибашон дӯстони азизи лайкора фаромӯш накунед ва силкаи навора подлисаш кунед шашум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra F аст ки дар кузуфи седан светои шампас ки бриз шампас бо ятаи дигар бо нархҳои арзон соли барои 6 1998 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотори 1.6 литре коробка механика ҳолати мошин мега беҳтарин мошин мега салон тоза чашкаҳош мега заводской варид надорад кадоме ки мега мехара ошушам мега хоб кондитсионершам дора мега соҳибшон хоб электропакетам дорад ва 4 диска салон тоза главни бо такрор мекунам ки дар ҳамин момент фақат кондитсионер электропакет ин чизо хеле муҳим аст ки ҳамин хел дошта бошанд нархашо қимат мешавад ки и акада сум дар кора мега нархаш арзон мондиян нархи ҳамин мошина 3500 сомонӣ монда бо камтар арзон мекунанд ва мошин мега дар душанбе айни ҳол қарор дорад бисёри баъд не камтара мега муомила мекунем чашкаҳошо мега айхчай кондитсионер тоза свети бриз шампас ва электропакет 3500 сомонӣ дӯстон азиз чанд бор такрор карда ки шутоби шумо фаҳмед боз соҳиб шуда ки бисёр не камтара мега муомила мекунем барама тамос гиред ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Nexia астае ки светои сафед хоб соли барои 6 1999 астае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотори 1.6 литре коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 4 диска 4 электропакет радной краска сафед мошин мега дар ҳолати хуби техника нашо танировкаш неки ягон чи гуфтагӣ нест ва
намедонем ки мошини узбекия ё ки корейския германския ягон чи гуфтагӣ нестае. Кадоме ки мошин харай бо пурсида мегирад. хоб нархи мошина мега 13000 сомонӣ гуфтесем бо арзонам мешава ва мошинча қарор дорад дар ноҳияи фархурда. мошини хари конкрет набоша мега кадоми омада мега аз пеш бинад, яъне муомила ва савдо када метиҳем. ин ҳамин рақамошон аст вавилон кор мекунад. бештар маълумотои пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз, шумо дар магар ҳамхи рекламаҳои мошинҳо, заминҳо, хона, мошин чизе ки боша роӣ кунем фурӯшда мегузорем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Toyota Camry аст ки светои сафед тоқа дубайски тоза. соли барои 2010 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор мега 2.4 литр коробка автомата ҳолати мошин мега беҳтаринае. мошин мега дубайски танировка 1 сола, ҳуҷҷат 1 сола, кондитсионери ях. мошин мега ҳамаҷош 100% электропакет, монитор, салон тоза, кожни ҳамаҷош 100%. галауни хайр документ ва танировка мега 1 сола доштае. 4 та балон 85%, 4 диска. хай мошина мега 100% ягон камбуди ягон чиша нагуфтем. хай дубайски будай 2010 сол. дастрошро мега фурӯхта мешуд бо нархи 99000 сомонӣ ки боз арзонтар карда метиҳем мега срочно пул дар курай. ва мошин чӣ хеле ки медонем дар Душанбе пойтахта қарор дорад. хоб ин ҳамин рақамошон аст билайн позитсияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумоти пурраша занг зада худатон гирен. мошинча мега какнада ягон камбуди ягон проблемаша нагуфтиянд. маромат занг занед ва савдо када гиред. дӯстони азиз, кадом намуд марка ки мошине ки мехаред дар комментариё нависед, мо дар видео оянда ҷудо када пешкаштон мекунем. ва агар ягон реклама дошта бошем, фарад мошинае, хонаи, заминаи, квартираи, аробаи, великаи, холодильникаи, чӣ намуд реклама ки боша фурӯшӣ маромат роӣ кунем, мо фурӯшда мегузорем. хоб то видеои оянда худои нигоҳбони ҳамаи шумо.